салом алейкум дӯстони азиз. Ана имрӯз мо дар деҳаи киштодагӣ боло қарор дорем, сайру сайёҳат дорем, тамошо дорем, маълумот ҷамъ карда истодем бо администратори канали My Travel. ҷиянчи азиз, интизор шавед, барои тамошо кунед. деҳаи киштодагӣ боло баъзе масъалаҳои танқисие ки мардум мекашанд ҳам доранд, аммо инҷо мо на барои таъриф на барои танқид омадем, танҳо ба хотири оне ки аз мусофиратҳо ватани худро тамошо кардану ёдовар шавед. Тамом аст. Гуфта намонад ки аз масъалаҳои роҳ, боду боронгариҳо, сангрезиҳо ва селгӯиҳо мардум танқисӣ мекашанд. Албатта ин чизҳоро метавонед худатон ки барои деҳаи киштодак сахт хизмат кардагӣ аст ки накардагӣ аст, аз чӣ танқисӣ мекашед намекашед, метавонед худатон саҳми худро дар навор гузоштаву дар зери комментария қайд карда гузаред. Аммо вазифаи мо ин нест. Вазифаи мо танҳо ин аст ки аз ҳамин деҳаҳои тоҷикистон навор кунем ки шумо кӯдакиҳои худрову бачагиҳои худро дидаву ёдовар шуда бошеду. Халос, бародари азиз. баъдан барои чӣ аз баъзе маълумотҳое ки дар бораи шахсиятҳои деҳаҳо, хизмат инсонҳое ки сахт хизмат карда ҳастанд дар барои пешрафти деҳаҳо дигару дигарҳо мо кам мехоҳем ки даст кашида бошем, ба хотире ки мо ҳамин корҳоро камака кардем, ба хотире ки ташаккуру миннатдорӣ шунида бошем, аммо боиси малоли баъзе аз сокинони деҳаҳо шуда ҳам истодааст. ба ҳамин хотир ҳаракат мекунем ки аз номгӯи одамҳо худдорӣ кунем, камака ҳам бошад. танҳо мақсади ягонаи мо ин аст ки шояд ки кӯдакиҳои шумо дар ҳамин деҳаҳо гузаштагӣ аст, кӯдакиҳои бобову бибиҳои шумо дар ҳамин деҳаҳо гузаштагӣ аст. шояд як рӯз ҳамин деҳаҳо ба гӯшаҳои фаромӯшӣ рафта оҳиста оҳиста мерасад. шояд пас аз 100 солаҳову 200 солаҳо ҳамин деҳаҳо чӣ бо таърихҳову пешбудиҳову беҳбудиҳои дигарро интизор аст, мо намедонем. мақсади мо ин аст ки пас аз сари мо ҳамин наворҳо дар интернет ягон боқӣ монда бошаду наслҳои ояндаву ояндаи мо хабардор бошанд ки имрӯз дар замони ҳозирае ки мо зиндагиву сукунат дорем, ҳамин деҳаҳо ба чӣ ҳолат қарор дошт. дигар чизи дигар нест. худро эҳтиёт кунед. каналҳои моро дастгирӣ карданро фаромӯш накунед. Умед видео ва My Travel дар хизмати шумо хоҳад буд. Здравствуйте, дорогие друзья! Добро пожаловать в наш канал. Хотя многие из вас не знают таджикского языка, подписывайтесь на наш канал и смотрите наши видеоролики только для того, чтобы мы будем отдавать треть нашего дохода от ваших просмотров на благотворительные дела. Оставайтесь с нами. Ана ҳамин дунёе ки мо шумо зиндагӣ дорем як дунёи қадима аст. ҳамаи мо фарзандони ҳазрати одам ва момо ҳаво мебошем. танҳо бо миллат нажод фарқ мекунему халос. ба ҳамин хотир дар тоҷикистони азизи мо деҳаҳои ӯзбекзабон бисёр ҳастанд. деҳаи киштодак яке аз деҳаҳое мебошад ки дар соҳили чапи водии зарафшон дар оғоши кӯҳҳои сарбаафло кашидаи қаторгӯҳи Туркистон ҷойгир аст. киштодак аслан аз ду қисм иборат аст: киштодаки боло ва киштодаки поён. аввал киштодаки боло пайдо шудагӣ аст, баъдан киштодаки поён. аз рӯи нақли мусафедон ва калонсолони деҳаи киштодак, дар ҳамин деҳа як замонҳо мардум аз хитҳое омада зиндагӣ карда буданд. онҳо гарчанде ки як муддати кӯтоҳ ҳам зиндагӣ карда бошанд, дар асрҳои 10 ва 11 бо мақсади аз кӯҳҳо гирифтани маъданҳои фоиданок, нуқра, тилло ё ин ки сангҳои ранга омада сукунат кардаву рафтагӣ буданд. онҳо тақрибан 50 сол зиёдтар зиндагонӣ кардаанду халос. мусафедони киштодак мегӯянд ки то ба он солҳо дар ҳамон қисмати кӯҳсори деҳа ҳол ҳам ҳамон хумдонҳову ашёҳое ки онҳо истифода мебурданд ёфт шудагӣ ҳаст. баъди аз ин кӯч баста рафтани хитоиҳо як муддат ҳамин соҳҳоеву минтақаҳои деҳаи киштодак холӣ мондагӣ аст. дар замонҳои қадим инсонҳои бой ва молдор аз паи соҳҳову дараҳое ки
кӯҳҳои фаррох дорад, имконияти васеи молчарониву зиндагонӣ дорад. Кофтукол кардаву аз паси онҳо ҷанг ҳам мекардаанд, яъне талош ҳам мекардаанд. аз ҳамин сабаб дар ҷойи ҳозираи Киштӯдаг як замонҳо аз деҳаи Урметани ноҳияи Айнӣ молдорҳо омада зиндагиву сукунат карда ҳамчун овул ин ҷойро макони худ ихтиёр карда буданд. таърихи кӯҳани деҳаи Киштӯдагро як-ду се мусафире ки дар асри гузашта зиндагонӣ карданд, баъзе сокинони деҳа онҳоро архивбобон низ ном мебурданд, аз ҳамонҳо камуту маълумотҳо ҷамъ кардаву дар ҳамин китобе ки муаллими азиз Боймурод навиштаанд, мо аз ҳамин маълумотҳоро гирифтем. баъзе нақлҳову ривоятҳо аз ҳамон архивбобон ном шахсе ки дар ин китоб дарҷ гардидааст то ба ин давру замони мо расида омадагӣ аст. он шахсро аслан барои он архивбобон мегуфтанд ки дар бораи таърихи деҳаҳои гирду атроф ва деҳаи худи Киштӯдаг бисёр маълумотҳоро доро буданд. аслан номи ин инсон Шеро Қаробобо будааст. як замонҳо Қаробобо дар деҳаи Киштӯдаг оқсақолӣ ҳам кардаанд. оқсақол гуфта солҳои пеш ҳамон шахсе ки сардори деҳа ё ин ки ҳозирҳо комитет мегӯем, ана ҳамин хел шахсҳоро оқсақол мегуфтанд. ду шогирди оқсақолбобо Усто Муродилла Норбеков ва Бердиқулбобо Умарқуловҳо аз таърихи пайдоиши деҳаи Киштӯдаг аз худи оқсақолбобо пурсидаву ба мардум як-як нақл мекарданд. деҳаи Киштӯдаг дорои кӯҳҳои васеъу фаррох, сероб, сералаф, сердарахт барои молчарониву молдорӣ бениҳоят як шароити фароҳам ва мусоид дорад. чӣ хеле ки гуфтем як замонҳо аз сабабе ки сокинони деҳаи Урметан ҳам дар ин ҷо сукунат кардаастанд, ҳам баъзе минтақаҳои кӯҳсори Киштӯдаг ҳам бо забони тоҷикӣ ва ҳам бо забони ӯзбекӣ ном гирифтааст. Чорсанг, Бедард, Закот Булоғӣ, Закот Булоғӣ ин чашмаи закот гуфтаи гап, Шабхам, Яхдон ва ҳоказо. дар замонҳои пеш ҳар як кӯҳҳову дараҳои деҳаи Киштӯдагро баъзе бойҳо гирифтаву сукунат кардаву баъзан ба номи худашон ҳам гузошта буданд. Закотбой, Ҳаётбой, Нажотбой, Хидербой ва ҳоказо. дар давраҳои пеш дар деҳаи Киштӯдаг бо тоҷикҳо, туркҳо ҳам зиндагӣ карда будаанд. баъзе аз хешу таборони ана ҳамон давраи деҳаи Киштӯдаг ҳозир дар гузарҳои Довуд ва Исковати деҳаи Урметан сукунат карда истодаанд. агар шумо сайру сайёҳати моро дар кӯҳҳои деҳаи Киштӯдаг дар соли гузашта тамошо карда бошед, дар кӯҳҳои Киштӯдаг бениҳоят як алафҳои шифобахши кӯҳӣ бениҳоят зиёд ҳастанд. Эрбаҳо, оқчаир, райҳони кӯҳӣ, чойи кӯҳӣ, кӯкӯтӣ, пиёзи анзур, пиёзи кӯҳӣ, чукрӣ яъне ревоҷ, зирк, зира, бодоми талхак, бодоми ширинак ва ғайраҳо. дар китобе ки дар дасти мо ҳаст, ҳамин гуна ривоятҳо ҳам омадагӣ аст ки як замонҳо амири Бухоро ба сайру сайёҳати водии Зарафшон омадаву аз оби сои деҳаи Киштӯдаг нӯши ҷон карда мафтуни ин дараҳо ҳам гашта будааст. аз рӯи ин нақлҳое ки дар китоби дасти он навишта шудааст, мири Урметан сокинони тоҷику турки деҳаи Киштӯдагро ба деҳаи Урметани ҳозира кӯчонидааст ва дар гузарҳои Исковат ва Довуд маскан гирифтаанд ва дар натиҷа сои деҳаи Киштӯдаг беодам ва холӣ мемонад. ва бойҳои ҳамон замон ҳаракат мекарданд ки ҳарчи зудтар дар сои деҳаи Киштӯдаг маскан гирифта бошанд, зеро ки барои молчаронӣ қулай мебошад. ва мири деҳаи Урметан ба ягон бой розӣ намегардад ки соиҳои деҳаи Киштӯдагро дода бошад. дар ҳамон замонҳо аз деҳаи Алмалиқ ном ноҳияи Шаҳристон як бой барои молчаронӣ дар водии Зарафшон ҷои мувофиқ кофта мебиёяд. номи он шахсе ки гуфтем Анақулбобо будааст. сабаби ба водии Зарафшон чарогоҳ кофта омадани Анақулбобо бо бародарони худ аз пушти чарогоҳ ҷангу ҷанҷол карда қаҳр карда баромада омада буданд. аз рӯи ривоятҳои китоб омада як муддат
дар хизмати ана ҳамон мири урметан қарор мегирад Анақул Бобо. Он гуна нағз, софдилона ва содиқона хизмат мекунад ки дар дили мири урметан ҷой мегирад. ва як рӯзе аз рӯзҳо мири урметан Анақул Боборо ба назди худ хонда мегӯяд барои хизматҳои содиқонаву шоистаи худ аз ман чӣ талаб дорӣ? Анақул Бобо бошад, ягона чизе ки талаб мекунад аз мири урметан ин ана ҳамон сои деҳаи Киштӯдак буд. мири урметан ки ба Анақул Бобо меҳри зиёде дошт, сухани Анақул Боборо рад накарда сои Киштӯдакро ба ихтиёри вай вогузор мекунад. Анақул Бобо бошад рафта бо тамоми хешу ақрабои худ хайрухуш карда молҳои худро кӯҳ ба кӯҳ ронда чаронида то ба деҳаи Киштӯдаки болои имрӯза пойда мебиёрад. бо гузашти солҳо Анақул Бобо соҳиби авлоду аҷдоди зиёд дар деҳаи Киштӯдак шуда паҳн гардида меравад. баъдан оҳиста оҳиста аз дигар қабилаҳову минтақаҳо ба деҳаи Киштӯдак маскан ва сукунат мекунанд. аз рӯи баъзе ривоятҳо инсонҳо ва қабилаҳое ки аз дигар минтақаҳо ба деҳаи Киштӯдак омадагӣ ҳастанд, аз ҷумҳурии Ӯзбекистон, Қарадарахт, Латаванд, Усмат, Қарақасмоқ, Зарафшон, аз ҳамин водиҳо ва аз водии Зарафшон бошад, аз Қирғарча ва аз дигар ҷойҳо кӯчида омадаву маскан мегиранд. аз ҳамин сабаб бошад баъзе гузарҳои деҳаи Киштӯдак аз замонҳои қадим то ба ҳозир номҳои худашонро гум накарда аз қабилаҳо шаҳодат метиҳанд. Заҳоб, Адир, Холботир, Берфой, Сариқ, Барод, Тошлоқ ҳамин намуд гузарҳо ҳаст. бо мурури гузашти вақт ҳамаи ҳамин қабилаҳо то ба забони ҳозира акову ука ва як оила шуда зиндагонӣ мекунанд. меҳмондор будани мардуми деҳаи Киштӯдак аз қадим то ба ҳозир аён аст. аз ҳамин лиҳоз баъзе гуфторҳо боқӣ мондааст, яъне меҳмон келса эшикдан, ризқи келар тешикдан. дар водии Зарафшон деҳаи Киштӯдакро қариб ки ҳама медонад, зеро ки бо мардони банангу баномус ба ҷонфидои ватан, паҳлавонҳо, деҳқонҳо ва чорвадорҳое ки номдор ҳастанд ба тамоми қариб ҷумҳурӣ номашон паҳн шудагӣ аст. яке дигар ривояте ки аз даҳон ба даҳон то ба замони имрӯза омадааст, мегӯянд ин ривоят ҳам аз ҳамон Архив Бобо, яъне Қуроақсақол ва Усто Муроддилло Бобо нақл мекарданд ки духтари подшоҳи Хитой зани Амир Темур будааст. номи ҳамон духтари подшоҳи Хитой Ойхоним будааст. вақте ки Амир Темур Ойхонимро ба Самарқанд оварда зиндагонӣ кардагӣ вақт, Ойхоним хоҳиш мекунад ки дар ҳамин Самарқанд аз номи ман ягон нишона монад ва бо ҳамин мақсад дар маркази шаҳри Самарқанд як манораи баланд бунёд карданӣ шуда аз чор тарафи дунё устоҳои номиро даъват мекунанд. ва ҳангоме ки қариб манора ба охир расиданд, як рӯзе аз рӯзҳо Ойхоним аз назди манора мегузаштанд ки аз ҳама устои асоситарини ҳамон манора бо шогирди худ аз паси Ойхонимро тавсифу таъриф карда, як қоматбаланд, қош-сиёҳ, зебо будааст гуфта пичирозкунон суҳбат мекунанд. ин гуфтаҳои устоду шогирдро Ойхоним ҳис мекунад ва ҳангоми хӯроки нисфирӯзӣ ҳамон устову шогирдро дар хонаи алоҳида ҷой карда ба онҳо як чандто тухмро ранг кардаву обҷӯш карда оварда пешкаш мекунанд ва устову шогирд аз сирри ин воқеа бехабар дар ҳайрат монда тухмҳоро ҳамагӣ мехӯранд. дар ҳамин замон Ойхоним аз дар даромадаву мепурсад ки ҳамин тухмҳои рангаеро ки шумо дидед аз якдигар маззааш таъмашон ягон фарқ дошт ё на? устоду шогирд аз сирри оне ки онҳоро ҳис карда будани Ойхоним хабардор шудаву метарсанд ки онҳоро акнун ба қатл мерасонад. ин ривоят аз зираку доно будани зани подшоҳ Амир Темур, яъне Ойхоним дарак медод. ҳамин тавр Ойхоним хело як зани донову зирак буд. як рӯзе аз рӯзҳо Ойхоним дар хоб мебинад ки ӯро ғунда газидаасту ӯ ба ҳалокат расидааст. аз хоб бедор шуда бинад ин ҳама дар хоб аст. як шукр аз Парвардигор карда, бо вуҷуди ҳамин ҳам як хирагӣ дар дилаш боқӣ мемонаду тамоми муаббирҳои ҳамон мамлакатро ҷамъ карда мебиёрад. муаббирони хоб
мегӯянд ки дар ҳақиқат шуморо бояд ки ғунда газида кушад. аз ҳамин сабаб ӯ пурсон мешавад ки бояд чӣ кор кард. санҷида мебаранд ки дар кӯҳҳои баландӣ дар ҷои боду ҳавои тоза ғунда намешудааст. ҳамин маслиҳатро гирифта ойхонум тамоми лашкарҳои худро ҷамъ карда фармон медиҳад ки барои ман як ҷое таъин кунед ки ҷои баландтарине бошад ки ҳам аз ҳамон ҷой ҳамин манорае ки ман бо ин қадар орзуву умедҳо сохтам ҳамин намоида бошаду ман ин ҷоро дида истам. хизматгорон бошанд аз пайи кофтукоби қуллаи баландтарин дар қаторгоҳи Туркистон мешаванд ва кофта мегӯянд ки аз ҳама қуллаи баландтарин дар ҳамон минтақаҳо ҳам баландтарин бошаду ҳам ҷои манораи бибихонум ойхонум менамоидагӣ дар деҳаи Киштудак во мехӯранд ва инро ба самъи ойхонум мерасонанд. ва ҳамон замон донишмандон ва хиратмандони дарбор ва мамлакатро ҷамъ карда аз онҳо фотиҳа мегиранд ва мегӯянд ки аз ҳамин рӯз иборатам ман акнун ойхоним неву бибихоним ҳастам. номашонро тағйир медиҳанд. ҳамон вақтӣ тамоми лашкару асбобу анҷоми лозимаро ҷамъ карда ба деҳаи Киштудак кӯч мебанданд ва дар ҳақиқат саҳаргоҳ пеш аз намози бомдод назар меафкананд ки аз ҳамон ҷо истода Самарқанд менамояд. Самарқанд намояд ҳам аз он ҷое ки инҳо интихоб карданд ҳамон манорае ки дар Самарқанд бунёд карда буданд наменамоидааст. аммо 3-4 километр поёнтар дар саргаҳи кӯҳҳои деҳаи Дашти Қозӣ як мавқеъе вуҷуд дорад ки бо аспакӣ омада аз ҳамон ҷо ҳар саҳарӣ манораи дар Самарқанд сохташударо омадаву тамошо карда мерафтанд. то ба ҳозир ман ҳам сокини Дашти Қозӣ ҳастам, ҳамон ҷой тамошо ном дорад. аз сабабе ки ҳамин ҷойҳо ба он шахс хело сахт маъқул буд, аҳд карданд ки дар ҳамин ҷой бозор бояд ташкил кард ва аз сабабе ки он ҷо аз маркази шаҳрҳову ноҳияҳо хело дур буду таъмин кардани ғишт, масолеҳи сохтмон мушкилиҳои зиёдро пешору меовард, фикр карда ҳаминро пеша карданд ки аз водии Зарафшон, Зомин, Усмат, Бахмал, Ҷизах аз ҳамон минтақаҳо қӯтанҳои молҳо бисёр буданд ва фармон доданд ки дар болои ҳар як гӯсфанд дудонагӣ ғишт бор кардаву ба ҳамон ҷо ронда шавад, то ин ки бо ғишт таъмин гардад ҳамон бозор. дар давоми якчанд муддат хизматгорон ин бозорро месозанд ва ба 4 тарафи дунё овозаву дарвоза мешавад ки бибихонум ном як маликае дар болои баландии як кӯҳсор як бозоре бунёд кардааст. баъдан ба ин бозор савдогарон аз Самарқанд, шаҳри Сабз, Бухоро, Ургут ва шаҳри Барбар маҳсулот овардаву савдо мекардаанд. як рӯзе аз рӯзҳо бибихонум дар бозори худсохта сайру сайёҳат мекарданд ки ба ангури Самарқанд чашмашон афтидаву ҳавас мекунанд ва ба хизматгори худ амр мекунанд ки як лаъли ангур биёрад ва хизматгор ҳам ин амалро мекунад. ҳамон замоне ки бибихонум ба ангур дароз мешаванд, дар даруни ангур аз Самарқанд ғунда будааст омадааст ва аз нӯги чилаи он шахс газидаву бибихонум заҳролуд шуда то ба Самарқанд то ба табибон мебаранд ки дар даромадгоҳи Самарқанд ҷонро таслим мекунанд. баъди вафоти бибихонум оҳиста оҳиста бозор беодам мондаву аз байн меравад ва вазирони подшоҳ ба якдигар маслиҳат карда аз номи бибихонум нишон монад гуфта ҳамон теғаи баландие ки буд теғаи бибихонум неву бозори бибихонум ном гузоштанд. бо гузашти чандин солҳое ки ин тӯли таърих аст, то ба имрӯз ҳамин номи чӯқӣ яъне номи ҳамон баландӣ ҳоло ҳам бозори бибихонум ном дорад ки мо дар соли гузашта сайру сайёҳати он ҷоро карда будем. агар ҷолиб буд бароятон ҳатман баромадаву дар канал нигоҳ кунед ва аз он манзараҳову аз он сафари мо дидан намоед. айни ҳол бошад аз ҳамон теғаи тамошо номавзеъ манораи Самарқанд наменамояд аз сабаби заводу фабрикаҳо, дарахтҳо, биноҳои истиқоматии баланд бунёд шудан аст.
аммо мӯйсафедони деҳаи киштудаг мегӯянд, ки то он солҳо дар бозори Бибихонум аз ҳамон бозор асаре буд. ғиштҳои вайроншуда, деворҳои чапашуда ҳамин гуна буд, аммо вақте ки мо сайру саёҳат рафтем, чизе надидем. мегӯянд, ки дар деҳаи киштудаг аз Кӯктош, Сӯҷина, Кошона, аз Ӯзбекистон, Тайлоқ омада муаллимҳо дарс дода буданд. алалхусус аз деҳаи Сӯҷина Ҷураев Юлдош, Ахмедов Маҳмуд, Бобоев Иброҳим, Одил Темиров, Ҳоҷи Ҳаким Бозор, Абдумомин Юсупов, Давлат Шодиев, Шодмоқул Шаҳобов, Отакалон Нуралиев, Раҷабов, Тоштемиров. аз деҳаи Тайлоқ С. Зокирова, Камолов Б, Венера Камолова. устодони меҳрубон омада хизмат карданд. аз деҳаи Кӯктош бошад Пирматов, Раҳимов. аз деҳаи Кошона Қулбеков Мустафоқул, Субҳонқулов М ва ҳоказоҳо омада дарс додагӣ ҳастанд. аз сабаби оне ки дар солҳои пешин барои маърифату маънавиёти мардум саҳми муллоҳои деҳаҳо зиёд буд, аз муллоҳои деҳа низ мебоист ёдовар шуд. муллоҳои номиву донишманди деҳа инҳо ба ҳисоб мерафтанд: мулло Асрор, мулло Қаро, мулло Субҳонқул, мулло Марзиқул, мулло Нуриллоҷон, мулло Аҳмад ба монанди инҳо бисёр буданд. аз сабаби оне ки дар солҳои пешин деҳқонӣ ва молпарварӣ хело ривоҷ ёфта буд ва ин шуғли асосии мардум ба ҳисоб мерафт, деҳқонҳои пешқадами деҳа инҳо буданд: Аслонов Эргаш, Шодиев Азизқул, Тӯрабеков Ҷӯрабой, Саъдулло Тошев, Мирзо Карим Аслонов, Акаҷон Қараев, Исрофил Исмоилов, Абдулло Тошев ва дигарон. аз паҳлавониву қаҳрамониҳои мардуми гузаштаву имрӯзаи Киштудаг наметавон нодида гузашт. аз сокинони деҳаи гузаштаи Киштудаг дар қатори мардуми ӯзбеку тоҷик, қазоқу рус ва қирғизу дигарҳо барои ватан тан ба тан истодаву хизмат кардагиҳо ҳастанд. дар ҷанги 41-45 Маҳмадқул ака Бегимқулов ва Қаҳҳорбобо Сатторовҳо рафта хизмат кардагиву ҷанг кардагӣ ҳастанд. дар ана ҳамин ҷанги хону монсӯз Маҳмадқул ака Бегимқулов пои худро аз даст додаанд ва соҳиби чандин ордерҳову медалҳо мебошанд. Қаҳҳорбобо Сатторов Финляндия, Полша ва дигар мамлакатҳоро аз немисон озод кардагӣ ҳастанд ва аз пой, сару гардан дастонашон захмбин ва ярадор ҳам шудаанд. инсоният дар ин дунё номи худашро гузорад бас. ин дунё дунёи фонӣ мегуфтагӣ паҳлавонҳо низ дар Киштудаг умр ба сар бурдаанду ҳозир ҳам мебаранд. аз Киштудаг ба деҳаҳои гирду атроф ва аз гирду атроф ба водии Зарафшон, аз водии Зарафшон ба вилоятҳои Самарқанду Бухоро, шаҳри сабзу зомин номашон баромадагӣ паҳлавонҳо дар деҳаи Киштудаг хело зиёд аст. Султон паҳлавон, Ата паҳлавон, Шоҳи Мардон паҳлавон, Султон Бобо паҳлавон, Ҳусейн паҳлавон, Охмурод паҳлавон, Аҳрор паҳлавон, Абдулло паҳлавон, Мустафоқул паҳлавон ва Файзи паҳлавонҳо номи деҳаи Киштудагро мебардоштанд. Тошмурод ном паҳлавон дар гӯштингирӣ дар тӯйҳову маъракаҳо хело обрӯю эътибори баланд доштанд. дар баробари паҳлавонҳои гузашта наметавон аз паҳлавонҳои муосир ёдовар нашуд. инҳо Ҳабиб паҳлавон, Файзи паҳлавон, Суннат паҳлавон, Рустам паҳлавон ва Ғиёс паҳлавон ҳастанд, ки имрӯзҳо дар бузкашиҳои водии Зарафшон ва ноҳияҳои гирду атроф номбардори деҳаи Киштудаг мебошанд. аввалин шуда соли 1975 Бегимқулов Муҳаммадқул ва Шомуродов Охмурод аз Киштудаки боло ба Киштудаки поён кӯч бастанд. баъд аз он оҳиста оҳиста дигар авлоду дигар мардумон аз паси инҳо фаромадаанд.
як ҳодисаи сахту вазнине ки бо хунҳои мардум дар таърихи деҳаи Киштудак бо ҳарфҳои заррин навишта мондааст. дар 19 июли соли 2021 сели хонумонсӯз аз кӯҳҳои Киштудак фаромадаву ҷони 12 нафар сокини ин деҳаро аз байн рабуд. Эралиева Норбибӣ, Эгамбердиева Мусаллам, Ҷониқулова Мавлуда, Ёқубов Ҳабибулло, Исмоилова Парвина, Исмоилова Сабрина, Исмоилова Нозия, Исмоилова Марворид, Исмоилова Сафина, Исмоилова Нигина, Исмоилов Озод, Исмоилов Ҳасан мебошанд. мо ҳамдардии худро ба ана ҳамин хоҳарону бародарони азиз расониданӣ ҳастем. яке аз сокинони деҳаи Киштудак бародари азизи мо Ғолибҷон ҳастанд. ҳамон кас ҳам истеъдоди навозандагӣ, ҳам сарояндагӣ, ҳам шеърнависӣ ки доранд. дар бораи ана ҳамин шаҳидон 12 шаҳиди деҳаи Киштудак як ду варақ шеър нависта роӣ кардам. ман як 4 рақашро мехонам, зеро ки забонам намепечад ҳамаинро бо забони ӯзбекӣ хондан. онам айтар ӯзинга қара парвинада қолмади бола қандоқ чидай будард ларга эй она сиз каби қӯшиб ёздим эх она. азизони дилида, ҳар ягон маълумоте ки мо гирифтем, чӣ хеле ки гуфтем аз китоби гӯзал Киштудак яъне Киштудаки зебо гирифтем. агар ягон нодурустӣ дошт, ягон ба дили ягон касе сахт расиду бад расид, моро айб накунед. мақсади ягонаи мо ин аст ки аз деҳаҳои Тоҷикистон навор кардан асту баъз. номи Киштудаки поёнро баъзан зероб ва дашт ҳам мегӯянд, аз сабаби оне ки дар зери обе ки аз боло мефарояд ҷойгир аст ва дашту шудгор дорад. ба ҳамин хотир дашт мегуфта бошанд, дашт ҳам мегӯянд. деҳаи Киштудак деҳае мебошад ки дар байни сарҳади ноҳияи Айнӣ ва Панҷакен ҷойгир аст. бо деҳаҳои дашти Қозӣ, Вота, Кошона ҳам сарҳад мебошад. байни деҳаҳои Киштудаки поён ва Киштудаки боло 3 километрро ташкил медиҳад ва то маркази ҷамоати деҳот аз Киштудаки боло 29 километр ва аз Киштудаки поён бошад 26 километр аст. то маркази шаҳри Панҷакен 50 километрро ташкил медиҳад ва Киштудаки боло 821 аҳолӣ, Киштудаки поён бошад 615 аҳолӣ дорад. хотиррасон мекунам ки ман наморбардор ҳастам. дар тӯи маъракаҳо хизмат мекунам. рақамҳое ки дар зери экранҳо мебинед барои заказ кардани тӯи маъракаҳо мебошад. ба канали мо аъзо шавед, дар бари мо бошед, зеро ки бе будани шумо мо канали худро тасаввур кардан наметавонем. боқи тансиҳативу хонаободӣ насиби ҳар якояки шумо бошад. мо оҳиста оҳиста тамоми деҳаҳои водии Зарафшонро муаррифӣ хоҳем кард. сарбаланду хонаобод бошед.